Алҳамду лиллаҳи роббил оламин вассалоту вассаламу ала расулиҳил карим ва ала олиҳи ва асҳобиҳи ила явмиддин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарону хоҳарони азиз, мисли ваъдаҳои пешина якчанд суолҳое дар пеши ман интизори ҷавобанд. Иншоаллоҳ ин суолҳое ки бар ман ирсол шуданд, аз Худои меҳрубон умеди ӯро дорем, ки он чизеро ки азизони Худо, он чизеро ки дар китобҳои мову шумо ҷавоби онҳо мавҷуд ҳаст, ман ба гӯши шумо мерасонам. Ва қаблан пеш аз оне ки ман ин суолҳоро барои шумо ҷавоб гӯям, Худо раҳмат кунад Шайх Саъдиро мегуфт: эй ки бар пушти заминӣ ҳама вақт они ту нест, дигарон дар шиками модару пушти падаранд. Барои мо гӯшзад мекунад, ки яъне ин рӯзҳое ки ё ин ҳаёте ки алҳол ту дар ӯ арзи ҳастӣ дорӣ, ба қадри ин рӯзҳо бирас, ба қадри ин вақтҳо бирас, зеро мешавад рӯзе ки ту ҳам ин дунёро падруд мегӯӣ. Яъне он гурӯҳе ё он тоифае ки дар шиками модару пушти падаранд, онҳо меояну ва бояд ки ҷои онҳоро шумо холӣ кунед. Аз Худованди бисёр меҳрубон дуогӯи ӯ ҳастам, ки Худованд ин ҳаёт, ин рӯзҳоеро ки барои мо муқаддар кардааст, Худованд тавфиқмон диҳад. Худои меҳрубон ихлосу муҳаббатомона ба сӯи динаш зиёд бигардонад, то аз ин соатҳо, аз ин рӯзҳо истифода бурда тавонем. Ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастем, ки Худованд дами охири морам дами роҳат бигардонад ва Аллоҳи меҳрубон хонаи охиратмона ҳам хонаи обод бигардонад. Рӯзи қиёматмонам Худои меҳрубон дар байни бандагонаш, ай зумраи бандагони дар шармандагиву хиҷолат набошем. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастем, ки Худованд ҷамъи бемориҳои моро шифои комил, гузаштагони моро раҳмату мағфират кунад ва Худои меҳрубон оромиву осудагиву хайру некиҳоро шомили ҳоли ҳамаи мову шумо гардонад. Меоем, бародарон ва хоҳарони азиз, ба сари суолҳое ки ба мо ирсол шудааст. Ман дар гирди онҳо барои шумо ҷавоб мегардонам. Суол омадааст, пештар ҳозир ман гуфта гузарам, ки бисёри суолҳое ҳастанд, ки ба ҳамаи инҳо мо мақсад ҷавоб гуфтан барои инҳо вақт дар кор. Яъне намешавад, ки яки якбора 100-200 саволе ки меояд, ман яки якбора дар давоми 40 дақиқа ё 30 дақиқа инҳоро барои шумо ҷавоб гардонам. Ҳозир ба миқдори ҳамон вақте ки ман қуввати ҳамонро гап заданша дорум ё қуввати нишастани ин қадар вақта дорум, чанд саволе ки дар ин ҷо ҷой мешавад, ман барои шумо ҷавоб мегӯям. Ва боз дар давом Аллоҳи меҳрубон агар вақтҳоро фароҳам биёрад ва Аллоҳи меҳрубон агар имконият битаҳад, боз ҷавоби саволҳое ки ҳаст инҷода ман барои шумо навбат ба навбат ҷавоб мегардонам. Инҷа якум саволе ки омадааст, нависондааст бобои Ҳоҷи Мирзо. Шавҳари ман мардуми курд ҳаст, аз мардуми Курдистон ҳаст. Мазҳабаш шофиӣ ҳаст. Инҳо суннат намехонанд, фақат фарз мехонанд. Оё ин дуруст аст? Аслан хоҳаро ва бародарои азиз, хо шофиӣ бошад, хо моликӣ бошад, хо ҳанафӣ бошад, хо ҳанбалӣ бошад, хулас аҳли суннати валҷамоа барои чӣ мегӯем? Барои хотири он мегӯем, ки аҳли суннат яъне пайравӣ аз ояти Қуръон ва аз ҳадисҳои паямбари нозанинмон мекунад. Дар ягон мазҳаб наомадааст, ки шумо суннатҳое ки аз паямбар собит аст, шумо бояд тарк созед. Дар ягон ҳадис наомадааст, ки он суннатҳоеро ки аз паямбармон собит шудааст, шумо онҳоро тарк созед. Ҳадисе дорем аз паямбар, мегӯяд: куллу уммати ядхулуна алҷанната илла ман або. Ҳамаи уммати ман дохили ҷаннат мешаванд, магар нафарҳое ҳастанд, ки худ хоҳиши ҷаннат рафтан надоранд. Бародарои азиз, инсон тааҷҷуб мекунад, ки чӣ хел ҷои роҳат, чӣ хел як ҷаннати зебора инсон нахоҳад, ки дар ҳамун дохил шавад. Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсиданд: киҳо ҳастанд? Қила ва ман яъбо. Ки ҳастанд он бесаодатҳое, ки роҳати илоҳиро намехоҳанд, дидори Аллоҳро намехоҳанд, аз кайфияту аз тамоми хубиҳои ҷаннат истифода баранд? Ҳазрат чӣ ҷавоб дод? Ман атоани дахала алҷанна ва ман асони фақат або. Касе ки аз суннати ман пайравӣ мекунад, касе ки аз суннати ман албатта канор намеравад, ин гуфт дохили ҷаннат мешавад. Ва ҳар касе ки аз суннати ман рӯй мегардонад, ҳар касе ки аз суннатҳои маро адо намекунад, инҳо нафарҳое ҳастанд, ки аз ҷаннат маҳруманд. Аллоҳи меҳрубон дар Қуръон хабар медиҳад, ки лақад кана лакум фи расулиллоҳи усватун ҳасана. Ҳаёти паямбар бояд улгӯи мо бошад. Яъне мо бояд зиндагиро аз ҳаёти паямбар омӯзем. Мақсад вай чӣ гуна дар маҳфил менишаст, чӣ гуна тарзи таомхӯрӣ дошт, чӣ гуна либоспӯшӣ дошт, чӣ гуна фарзанддорӣ дошт, чӣ гуна зандорӣ дошт ва чӣ гуна ибодат дошт. Бояд аз ибодатҳоша мо, бародарои азиз, пайравӣ кунем. Зин лиҳоз он нафаре ки хоҳ шофиӣ бошад, хоҳ ҳар мазҳабе ки бошад, вақте вай тарки суннат мекунад, алалхусус суннатҳое ки дар як рӯз, ки суннатҳои равотиб мегӯем, суннатҳои муаккада мегӯем, ки мо ду хел суннат дорем: суннатҳои муаккада дорем ва суннатҳои ғайри муаккада дорем, ки суннатҳои муаккадаш ҳамин 12 ракъате ки дар як шабонарӯз аст ва 8 ракъати суннате ки дар рӯзҳои ҷумъа 4 ракъат пеш аз фарз мехондем ва 4 ракъат баъд аз ӯ мехондем. Инҳо суннатҳои муаккадаанд, инҳо суннатҳои таъкид шудаанд. Ба ин хотир инҳоро касе тарк месозад, инҷода азизои Худо, уламои мо, ҳадисҳои паямбар мегӯяд, он нафар аз зумраи одамои гунаҳгор аст. Шумо бинед, дар инҷа ҳадисеро ман барои шумо хонум, бародарои азиз, ан умми лмуъминин умми Ҳабиба Рамлата бинти Аби Суфён, яке аз модарои мо шумо, Яке аз хонумҳои паямбармон, разияллоҳу анҳумо, قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, мега, аз пайғамбари Худо шунидум: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو إلا بني له بيت في الجنة. رواه مسلم. Модармон Умми Ҳабиба гуфт, ки аз пайғамбари Худо шунидам, ки ҳазрат мегуфтанд, ки кадом бандаи Худо агар гузорад 12 ракъатеро, 12 ракъатуш ҳамин 12 суннате, ки дар як шабонарӯз дорем, мо ду ракат дар бомдод дорем, шаш ракат дар пешин дорем, ду ракат дар намози шом дорем ва ду ракат дар намози ишо дорем ё хуфтан дорем, ҳар касе ки инҳоро адо кунад, Худои меҳрубон барои ӯ хонае дар ҷаннат месозад. Бародарои азиз ва гиромӣ, бин, ин фазла бинен, ин баракота бубинен, ин хайра бубинен. Инсоне ки агар худша аз ин неъмат, худша аз ин башорат, аз ин ваъда вақте ки дур мегирад, оё чӣ гуна, бародари азиз, мо ӯра бигем, динаш дини қавӣ аст? Чӣ гуна бигем, ира ақидаш бисёр ақидаи мустаҳкам аст? Аз ин лиҳоз, нафарҳое ки албатта пойбанди ин суннатанд, хуш ба ҳолшон, ки инҷада ваъдаҳое дар гирди инҳо омадааст, ки нафарҳое ки пойбанди ин суннат бошанд. Ҳатто бибинен, бисёр аз муҳиббои суннат дорем, ки ин 12 раката мехонанд. Ба ғайри ин боз суннатҳои ғайри муаккада дорем, мисли намозҳои таҳаҷҷуд, мисли шукри вузӯ, мисли таҳияи масҷид, мисли намози зуҳо, мисли намози ишроқ, мисли намози тасбеҳ, мисли намози истихора ва дигар дигар намозҳое, ки инҳо ғайри муаккада ҳастанд, вале бандагони Худо инҳошам адо мекунанд. Ба хотире ки, бародарои азиз, ман ҳадисе дар инҷа аст, дигар зарур нест, ки ман матни вая ба шумо хонум. Мега, рӯзи қиёмат вақте ки мора намозҳои фарзмона Худои меҳрубон мебинад, ки камбуд дар намозҳои фарзи мо ҳаст, нуқсон дар намозҳои фарзи мо ҳаст, барои комил кардани намозҳои фарзи мо Аллоҳи меҳрубон мепурсидааст аз малоикаҳош: ку бубинен, намози ғайри фарз дорад ё на, то мо дар ивази ҳамин намозҳои фарзаш ҷуброн кунем. Мисли тоҷикои мо поргӣ мегӯянд, поргӣ кунем, то ки мақсад намози фарзи и комил шавад. Комил шудани фарзи мо аз рӯи хондани намозҳои суннати мо аст. Барои ҳамин дар нахондани инҳо, бародарои азиз, мо гунаҳгор мешем. Ҳатто ман дар инҷа аз дар мавсуаи фиқӣ, ҳатто бинед, аз дидгоҳи уламои чаҳор мазҳаб чӣ мегӯянд? Мегӯянд, ки أما السنن التي لها وقت معين وتسمى السنة الراتبة المؤكدة التي تطلب كل يوم, суннатҳое ки гузоридани онро шореъ, шариат муайян кардааст, муқаррар кардааст ва ҳар рӯз, мега, гузарониданашо матлуб мебошад, ина суннати муаккада мегӯянд, ки ҳатман ин суннатҳое ки дар ин ҷо омадааст, аз Ибни Умар ривоят мешавад, ки ҳадиси муттафақун алай аст. Мега: صليت مع رسول الله, бо ҳамроҳи пайғамбар чӣ хондум? ركعتين قبل الظهر, ду рукат суннат пеш аз фарзи пешин хондум, وركعتين بعدها, бубинед, боз ду рукати дигар баъди ӯ хондум, وركعتين بعد الجمعة, баъди ҷумъа хондем, وركعتين بعد المغرب. Боз дигар тарзи мисол бинои ӯ омадааст инҷо аз ҳазрати Оишаи модармон, ки пайғамбар чӣ хел мехонд. Мақсад, мегӯяд: أربعا قبل الظهر. Ва ракъатайни баъд аз зуҳур, 4 ракат пеш аз фарз мехондем ва 2 ракат баъди бо фарзи пешин мехондем, ракъатайни баъд алмағриб, 2 ракат баъди ишо мехондем, ракъатайни баъд алишо, 2 ракат баъд аз хуфтан мехондем ва ракъатайни қабл алфаҷр ва 2 ракат пеш аз мақсад намози фарзи бомдод мехондем. Хулас, инҳо суннатҳое ҳастанд, ки ҳазратҳо мегӯяд бо пайғамбари нозанин мехондем. Модармон мегӯяд инҳоро ҳазрат адо мекарданд. Зиллиҳоз инҳоро суннатҳои ротиба мегӯянд, суннатҳои равотиб мегӯянд. Яъне дар як шабонарӯз ҳамон 12 ракате ки ҳатто дар инҷа адади рукатҳои суннатҳои ҳамон муаккадара аз Абу Ҳанифаи Сонӣ мегӯянд, яъне Ибни Нуҷайм ҳатто меорад, ки ғайри 12 ракате ки дар як шабонарӯз ҳаст, бо 8 суннате ки мо дар рӯзи ҷумъа 4 ракат пеш аз фарз, 4 ракат баъди ӯ мехонем. Инҳоро аз зумраи суннатҳои муаккада мехонанд. Ҳукми суннатҳои муаккада, бародарони азиз, ҳамин аст, ки касе агар адо накунад, вая уламои дин ҳамаш мегӯянд. Ана ҳатто инҷа дар як сухани Абулҳасани Синдӣ дар боби ҳадиси Оишаи модармон меорад, ки мега вақте ҳазрати Оишаи модармон чӣ гуфт? Ман собара ало 16 ракатан. Касе ки агар бибинед, дар инҷа калимаи мақсад собарара ба маънои побанд будан Абулҳасани Синдӣ мега, ҳамин калимаи собара ба маънои чӣ меяд? Лозама ва довама. Касе ки албатта ира бардавом мегирад, касе ки ира мақсад лозим мегирад, гуфтааст пайғамбар, гуфтааст касе ҳамин 12 раката лозим гардонид ё бардавом кард, анаминҷа даба чи ҳаст? Иншоаллоҳ анамун мукофотҳоро ноил мешавад. Агар накард, бародарои азиз, инҷа ҳам гунаҳгор мешавад. Зин лиҳоз имрӯз мардума мо тарғиб накунем, ки ба нахондани суннат гунаҳгор намешавӣ. На, ин гап хато ҳаст, ин гап гапи нодуруст аст. Ҳатто дар инҷа ман нигоҳ кардам, ҳатто имом Аҳмади Ҳамбал, ҳамин азизои Худо, ҳамин бузургои Худо, ки ин қадар тамоми умр ҷоншонро дар дин сарф кардан, мегӯяд нафареро дидем, ки агар суннатҳои пайғамбари гиромиро, ки аз пайғамбар собит шудан, адо намекунад, ӯро чӣ мегӯяд? Иннаҳу раҷулун су, дар рости ӯ шумо гумони бад дошта бошед ва бисёр марди бад аст. Вақте суннати пайғамбарро чӣ кор мекунад? Тарк месозад. Ва ин каса гуфтанд аз зумраи эърозкунандаҳои аз суннат мешуморанд, ки яъне ин одам дар суннатҳои пайғамбар эъроз дорад, ин одам дар суннатҳои пайғамбар майл ва муҳаббат ки надорад, зин лиҳоз ира марди бад мехонанд. Инҷода, бародарои азиз ва гиромӣ, суханҳои хеле аз азизои Худо бисёр омадааст, вале фақат имрӯз ҳатто аз шайхи муосири имрӯза бигем, аз шайх Солеҳи Фавзон, ин касам дар фатовош чӣ овардааст? Гуфтааст, касое ки агар суннатҳои ротибара, суннатҳои ҳамин 12 ҳаракате ки ҳаст, инҳоро вақте тарк месозанд, гуфтааст, инҳо, гуфтааст, гунаҳгор мешаванд, зеро тарки ин суннатҳо макрӯҳ аст. Агар, гуфтааст, касе суннатҳои ҳамин ротибара бардавом тарк мекунад, назди баъзи имомони, гуфтааст, аҳли суннат аз адолат хориҷ мешавад ва гунаҳгор мегардад, зеро мега бардавом тарк кардани суннат ин аз заъфи имони ҳамун одам хабар медиҳад. Аз ин лиҳоз, хоҳари азиз, ҳар касе ки бошад набошад, вай ҳақ надорад, ки суннати пайғамбара тарк кунад ва суннатҳои пайғамбара бояд ки мо ҳамеша пуштибон бошему дӯст бидорем. Инҷа иншоалло суҳбат ман қатъ мекунам. Худо хоҳад, боз саволҳое ки дар пеш дорум барои шумо, иншоалло байни ҳамин як рӯз ё 2 рӯзи дигар барои шумо боз ҷавоб мегардонам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот.